соли ки гузашт дар соли 2020-21 ба тамоми ҷаҳон солҳои вазнин буд. эпидемия, пандемия саросари оламро фаро гирифта буд. аммо мардумоне ки ба ҳарос дода нашуданд, ба таҳлука дода нашуданд, аз ин беморӣ раҳо хӯрданд. инсон ҳар вақте ки тарсид, иммунитеташ паст мешавад. дар тоҷикистони маҳбуби мо об, ҳаво, офтоб, гиёҳҳо, сабзавоту меваҳо ҳамаш табобатиянду шифобахш. мо бояд аз ҳеҷ вирусу бактерияву содатаринҳо наҳаросем. зиндагӣ ин мубориза аст. муборизаи некӣ бар бадӣ, рӯшноӣ бар торикӣ, макроорганизм инсон бо микроорганизм, яъне хурдтаринҳо ба микроорганизмҳо дохил мешаванд. вирусҳо, бактерияҳо, спирохетҳо, содатаринҳо. дар ҳолати нормалӣ дар организми инсон, дар кавокиби бинӣ, шушҳо, бронхҳо, рӯдаҳо, кавокиби даҳон микробҳои шартан зараровар ҳастанд. дар ҳолате ки инсон шамол мекашад, аз ғизо норасо мешавад, меҳнати аз меъёр зиёди ҷисмонӣ мекунад, рӯҳ афтода мешавад, ҳаяҷонзада мешавад, ба таҳлука меафтад, иммунитеташ паст шуда, микробҳое ки аз берун дар вақтҳои пандемияу дигар вақтҳо ба организм дохил мешавад, вирусҳо бо микробу вирусҳои дар организм буда якҷоя шуда дар ассотсиатсия инсонро ба беморӣ гирифтор мекунанд. аз ҳамин лиҳоз мо бояд дар ҳеҷ ҳолат ба роҳафтодагӣ роҳ надиҳем. зиндагӣ ин аз маҷмӯи бешу камист. албатта пастию баландиҳо ҳаст. вирусҳо ба мисли инсонҳо, онҳо ҳам авлоданд, гурӯҳҳо ҳастанд. онҳо гум намешаванд, онҳо ҳам дар муборизаанд ки худашонро нигоҳ доранд. организми инсон, буняи инсон бояд ба воситаи об, офтоб, ҳаво, обутоб дода шавад. ҳавои тоза ин худ як табобат аст. дар ҳавои тоза меҳнат кардан, дар ҳавои тоза сайругашт кардан ба организм хеле манфиати калон дорад. норасоии ҳавои тоза, яъне оксиген, гипоксия ба тамоми ҷисм зарар оварда, ҳатто ба тағйиротҳои ҷуброннопазири системи асаб оварда мерасонад. аз ҳамин лиҳоз мо бояд табиатро эҳтиёт намоем, бисёртар дарахт шинонем, обҳоро, хокҳоро аз ифлосшавӣ нигоҳ дорем. агар чӣ қадар мо ба табиат зиён оварем, ҳамон қадар ба мо бар зиёд зиён меоварад ки он ҷуброннопазир аст. дар ҳоли ҳозир аксари хӯрокҳо ки сунъӣ ҳастанд, макдоналдсу тезтайёрҳо, аз онҳо камтар истифода барем. бисёртар аз меваҳои тоза, тару тоза, аз хӯрокҳои солим, шур, ҷурғот истифода барем. ҳамин хӯрокҳои ғизоҳои нодуруст ҳам инсонро ба беморӣ гирифтор мекунанд. ман ҳозир бисёртар шудаги нӯшокиҳои ташнашикан, мана ҷавонҳо бисёртар истифода баранд. мана ин горилла, хуб лев, ҳамин нӯшокиҳо ҳастанд ки ҳама инҳо рафта рафта иммунитетро паст карда, ҷигари инсонро зиён оварда, ба бемориҳо гирифтор мекунад, одат мекунад инсонро. инҳо энергетика мегӯн. инсон аз тамоми хӯрок энергия мегирад. аз ҳамин ҳаво инсон энергия мегирад. аз оби тоза, оби чашмасор. шарт не ки мо истифода барем. бояд ҳамин чизҳо камтар шавад. дар заминҳо истифодаи зархимикатҳоро камтар кунем. агар мо ба ин растаниҳо зархимиката бисёр тем, ба помидор, бодаринг, карам, дигар анвои хӯрданӣ, онҳо ба ҷисми мо дохил мешавад. дар натиҷаи он бемориҳо зиёд мешаванд. масалан ҳозир гирижаи миён, мисли эпидемия ба тамоми инсонҳо гирифторанд. аз ҳамин аз ғизоҳои сунъӣ, аз камҳаракатӣ. ҳар як инсон дар меъёр бояд ақаллан 3-5 километр як рӯза пиёда гардад, ки фаъолияти хунгардиши организмаш барқарор шавад. вақте ки мо камҳаракат шудем, хун гардишаш суст шуда, бофтаҳои моддаҳои зиёдатӣ дар организм ҷамъ мешаванд. дар бофтаҳо, дар мушакҳо, дар буғумҳо.
баъд ҳаракати мо номуназзам мешавад. дар ҳавои тоза меҳнати ҷисмонӣ кардан ин худаш ба организми мо манфиат дорад, ба хоҷагии мо манфиат дорад. бояд ҳама вақт ҳавои хонаро тоза кунем. мана вақте ки ниқоб истифода мебурдем бояд аз 2 соат зиёд истифода набарем буд. аввалин шуда мамлакати мо дар миқёси иттиҳоди давлатҳои мустақил гирифтаи ниқобро манъ карданд бо қарори ҳукумат ки ин бисёр саривақтӣ ва дуруст буд. ниқоб дар кадом вақт дуруст? дар вақте ки аз 2 соат истифода барем бо навша гирем. ҳеҷ як оила ин хел нав ба нав гирифтан ба имконият надорад ҳар 2 соат ба якта гирифтан. ҳавои тоза. хонаҳое бояд бо латтои тар пок кунем. синфхонаро бояд тоза бошад. барои ин бояд растаниҳои бисёртар шинонем ки растаниҳо гази карбони ҳавои фурӯ бурда оксиген хориҷ мекунанд. дар баъзе мамлакатҳо ҳоло ҳам пандемияи коронавирус идома дорад. мо бояд аз ин руфтора нашавем. ин бемориро қаҳрамон кард бисёр мана интернет, шабакаҳои телевизионӣ ҷаҳонӣ, расонаҳо. дар ҷоҳое ки мардум аз ҳамин хабар надоштанд умуман бемор нашуданд. вақте ки хабар ёфтид ба таҳлука дода шудӣ, ҳамин микроби оддии худе ки дар бадани худат ҳаст туя бемор мекунад. ҳеҷ вақт мо бояд руфтора нашавем. ин ҳаёт ҳамин аст. аз рӯзи таваллуд то нафаси вопасин ин мубориза аст. ба хурофот дода нашавем. шаҳрвандони муҳтарам, хурофот ҳам инсонро ба дилмурдагӣ, пессимистӣ меорад, дунёбезорӣ. одам ки ноумед шуд, иммунитеташ паст мешавад. дунё ба умед гуфтем. мо бояд ба хурофот ҳам дода нашавем. шукри ин давлату миллат кунем. шукри пешвои муаззами миллат кунем. чӣ хел ки мегӯянд тоҷикистон бишти рӯи замин аст. фақат меҳнат карда мо дар кор. мушкилиҳо ҳастанд албатта. дар сарҷамъӣ, дар муттаҳидӣ, дар атрофи ҳукумат, давлат ҳамаи мушкилиҳо пай сар мешаванд. мана корхонаҳо кушода шуда истодааст. ҷойҳои корӣ зиёд шуда истодаанд. 2 агрегати нерӯи барқи оби роғун ба кор даромад. боз оянда гезҳои хурд кушода мешаванд ва ба мардум, ба шаҳрвандон ҷойҳои корӣ муҳайё мешавад.